вақте Ҳубайб ва Зайдро ба макони қатл бурданд, қурайшиён аз онҳо пурсиданд: мехостед ҳоло дар миёни аҳли хонадонатон дар амният бошед ва Муҳаммад ба ҷои шумо бошад. Ошкор бигӯед ки аз ислом ва Муҳаммад рӯй гардонидаед. Мо шуморо раҳоӣ мекунем. Аммо онҳо рӯй нагардонданд ва гуфтанд: қасам ба Аллоҳ, мо намехоҳем ки дар миёни хонадон ва фарзандонамон дар амн бошем, вале Муҳаммад озор бинад. пас аз он бо овози баланд Аллоҳро ситоиш карданд ва ба паёмбар саллаллоҳу алайҳи ва саллам салавот фиристоданд. Сипас Ҳубайб хоҳиш кард ки иҷозат диҳанд то 2 ракат намоз гузорад. ӯ зуд 2 ракат намоз гузошт, намозе ки баъдан бо номи суннати қатл машҳур шуд. вақте пурсиданд: чаро ин қадар шитоб кардӣ? ӯ посух дод: намехоҳам шумо гумон баред ки ман аз марг метарсам. онҳоро ба сутун баста қатл карданд. бешубҳа ин ҳодиса мусалмононро сахт андӯҳгин кард, аммо қаҳрамонии ин 2 саҳобӣ зарбаи сахт ба обрӯи қурайшиён зад. дар он рӯзҳо бисёре аз мардум фарқи миёни сарварони Макка ва мусалмононро бо чашми худ диданд. натоиҷи ин рӯйдод ба зудӣ ба паёмбар саллаллоҳу алайҳи ва саллам кӯмак хоҳад кард, то дар миёни мардуми оддии Макка, фақирон ва ниёзмандон ки онҳоро аҳобиш меномиданд, маҳбубият ба даст оранд.